ассалому алайкум падарон, модарон, бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали Ҳамнаво. Бо шумо ҳастам Али Акбар. Ҳар нафас чашандаи марг аст. бале, қадри чаманро булбули афзурда медонад, ғами марги бародарро бародар мурда медонад. имрӯз як хабари ғамгиновар дорем. Алауддин Абдуллоев, ҳунарманд ва ҳаҷмнигори шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон даргузашт. худованд раҳмату мағфираташ кунад. дӯстони азиз, дар борааш кӯтоҳакак маълумот медиҳам ва бо диққат гӯш кунед. Алауддин Абдуллоев, ҳунарманд ва ҳаҷмнигори шинохтаи тоҷик ва сардори раёсати фарҳанги вилояти Хатлон субҳи панҷшанбаи 17 феврал соли 2022 дар шаҳри Бохтар даргузашт. Алауддин Абдуллоев 57 сол дошт ва зодаи шаҳри Бохтари вилояти Хатлон буд. Абдуллоев хатмкардаи донишкадаи фарҳанги ба номи Мирзо Турсунзода буд ва солҳо дар театри шаҳри Бохтар кор мекард. Абдуллоев 3 соли ахир раҳбарии сарраёсати фарҳанги вилояти Хатлонро ба уҳда дошт. худованд ҷояшро ҷаннат кунад. хеле ки мегӯянд аз паси мурда хоҳ бад буд, хоҳ хуб буд, ҳатман дуои нек кардан дар кор. дуо мекунем ки худованд ҷояшро ҷаннатулфирдавс гардонад.